Пас имрӯз вақти шавҳарои мо айдар медуранд, бояд мо чеҳраи кушода дошта бошем, бояд мо тоза бошем, бояд мо хушбӯӣ дошта бошем, ки вақти шавҳарои мо имрӯзҳо дар ҳамин кӯчаҳои мо чарх мезананд, хусусан дар маршруткаҳо мешинанд, тамоми намуди ҳамин синоҳои занҳо тамошо мекунанд, тамоми намудша. Ҳамин маршрутка як бор аи синишин то ӯ синиш рав, ҳами хел зани медрояд, духтарай вай, занакай вай, чӣ хеле боша, ба ҳазир тамошо мекунӣ, хам нашида. Агар хам шид, то нофоша мебинӣ. Пас агар зан ки зинат дошта боша, зебоӣ дошта боша, хушбӯӣ дошта боша, ҳамун мард ҳамун заноа дид, чашмша мекана, мега аин зеботар дар хона дорам. Вақте ки шавҳарое ки зан мегиранд, муқобил нишон метиҳанд ба занои худ, ман фикр мекунам, аввал гунаҳгор мо занҳо худмон ҳастем. Агар мо нисбат ба шавҳар меҳрубон бошем, агар мо нисбат ба шавҳар покиза бошем, худмона эҳтиёт кунем аз тамоми мисол дигару дигар корҳо, алҳамдулиллоҳ шавҳар моро иншаалло ки ҳурмат мекунад. Вақте ки бечораи шавҳар дар ҷога як бор даст дароз мекунад, ба ҳамун бӯи арақу ба ҳамун бӯи гову молу дигар бо бечора чанд бор ӯ сухора худам бефараем. Бинед, чӣ қадар мо занҳо муқобил нишон метиҳем, ки мега Парвардигор, ки агар зане ки шавҳари худа бо рафтори хуб, бо бозиҳои ошиқона, мега, шаб, мега, ӯ даъвати ӯро, мега, қабул куна, ӯро ризо куна, мега, тамоми паррандаҳо дар осмон, тамоми моҳиё дар дарё, тамоми махлуқоти рӯи замин, мега, раҳмат мефиристанд бар ҳамин зан то субҳ. Агар мабодое, мега, дар ҳамин шаб ҳамин зан умрш боқӣ набошаву аз дунё гузара, Аллоҳ ӯро ҷаннатӣ мекунад. Вой бар ҳоли зане ки ҳамун шав даъвати шавҳарша рад кард ва то субҳа ӯ шавҳар худаш медонад чӣ гуна хоб мешавад, ва тамоми ҳамин моҳиёву паррандаҳову махлуқоти рӯи замин ва ҳам осмон, мега, барои ҳамин зан лаънат мефиристанд, наъузанбилло. Агар мабодое ҳамун зан ҳамун шава дунё гузара, наъузанбилло, ӯ дузахта мешавад. Пас хоҳарон, модаро, дақиқаи кора и ягон мега ки дар ҳақиқат кардани ҳол аз Худо шарм дор, шарм мадор. Чизе ки алҳамдулилло аз шариат ба мо ва шумо омада расид, и ҷои шарм доштан нест. Оне ки мега, вақте ки ҳазрати Робияя, мега, суол карданд, ки барои чӣ шавҳар намекунӣ ва ту ин қадар як зани ботақво ҳастӣ, ва се олиме ки, мега, наздиш омад, гуфтанд, ки биё ки шавҳар да буро, ту худ медонӣ, ки Аллоҳ мега, беҳтарини зан ҳамун зане ҳаст шавҳар дора, беҳтарини мард ҳамун марде ҳаст зан дора, пас биё ки ба шавҳар буро. Мега, се суол метиҳем, агар дар суолом ҷавоб диҳ, яке аз шумо интихоб мекунем. Ва мега, олимо ки қадар олими ҳамун замона буданд, фикр карданд, ки дар саволҳои ҳазрати Робия посух гуфта метавонанд, ва гуфтанд, ки бигзор.